ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 12 январи соли 2026 сол навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳод мешавад тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки мақсад барои реклама кардан дорен, дар WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен, рекламагузорӣ карда фурӯштам мегузорем бачаи азиз. ирӯза наворда 8 дона обши хона ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ ҳастай ки нархи наво ҳам арзонай. Хонаҳои мисол ҳастай, коробка ҳастай, квадратҳои майда нархҳои арзонтар монем ки зӯри мардум бирасаву бихарад. Лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, чизе дорен рӯй кунен, видеонавор карои кунен ки рафта хидманаи пеш навор кунем. хулоса дар WhatsApp оиди ҳам муроҷиат карда метавонед. навора шурӯъ мекунем, видеора то охир тамошо кунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанен, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар 5 этаж бо масоҳати 46 квадратный метр, 4 микрорайони шаҳри Турсунзода, 288 000 сомон нархш. хона дар маҳаллаи 4 назди мактаб, роҳи калон, бо тамоми шароитҳои хуби зиндагӣ муҳайё шудагӣ, аз ҷумла ина масъалаи бандия ва ҳоҷатхона. анаи хона ремонти фасони замонавӣ кардагӣ, як хонага 46 квадрат, анаи қисми кухниш бачаи азиз. хулоса барои зиндагӣ тайёр кардан савдо мекунанд. 288 000 сомонӣ. хеле нархҳо дӯстон редка мешавад. хай кадомитон мисол харидори серьёзнед, фақат дар рақамҳои дастаи ахирӣ 34 43 муроҷиат карда метавонед. 288 000, 5 этаж, як хонага 46 квадратный метр. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 125 000 сомонӣ. 125 000 сомонӣ, як хонага квартира дар Соколн этаж, масоҳати 25 метри квадратӣ, назди коллеҷи тиббии ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, тарафҳои фабрика. дӯстон азиз, 125 000. салом дӯстон, хоҳиш мекунем беҳуда нороҳатмо накунед. хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дар гардиши фабрика Ленинград, назди коллеҷи тиббӣ, мактаб, дар бинои 8 ошёнага дар Соколне қарор дорад. сохтмон дар охирон ошёна рафтеста мега. иҷозати ремонт ба охирои январа феврала худо хоҳад мешавад. ин хонаи мо 25 квадратае дар Соколн этаж бо нархи 125 000 сомон савдо мешавад. ина кадомитонда дар корай занг бизанен, маслиҳат карда бигиренаш. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 40 метри квадратӣ, як хонага квартира бо ремонти фасони замонавӣ, якум этаж, якум микрорайони шаҳри Турсунзода, 250 000 сомон савдо мешавад. срочна якум маҳалла, як хонага, якум этаж, 40 квадрат, номи 11Б, евро люкс ремонт кардаги. дӯстон азиз, наздики садик, наздики мактаб, наздики стадион, наздики клиника, хулоса мега беҳад ҷои зурай. 250 000 нарх,
ای با کدومیتون که میگیرین انشاءالله معامله سوز کرده میشوه. لایکاتون گذارین. نفرایی که مثال تماشا میکنین لایک نمیگذارین 70% 80% من خوشو به حال من نوارا تماشا میکنیم لایک نمیمونیم. همی لایک رو مونین نوارا تماشا کنین. میگذاریم بعد چهارمین کوارتیرای فروشی دوستان کوارتیرای فروشی چهارم است که در همین دوم قرار داره. در حالتی коробка دو خانگاه کوارتیره در هفتم اتاج با مساحت 48 متر کвадрати شهر وحدت در کتنی قرار داره. 265,000 سوم نرخ داره. دو خانگاه 48 کвадрата هفتم اتاج شهر وحدت در قرار داره. خب гагарин اجازتی ремонт زیست هستی دارای لیفت об свет доимӣ дом 7 этажа мебошад در هفتم этаж. خب кадомитон ки мегирен бо далши маълумот дар ватсапшон ахири 67 занг бизанен. 265,000 сомон 48 квадрат ду хонага هفتم этаж дар ҳолати коробка дар ҳамин дом қарор дора. занг бизанен масиҳат кунед. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм этаж бо масоҳати 46 метри квадратӣ 46 квадрат ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбе 260,000 арзиш 260,000 сум арзиш. срочна алиши кредит вариант намешава. суми зинда 260 муомилаш қатӣ. ҳолати коробка 46 квадрат як хонага сеюм этаж ноҳияи фирдавсӣ шаҳри душанбе. занг бизанен маслиҳат карда бигирен. вақте ки дӯстон нафарое ки моро тамошо мекунем баъд амо одамое ки хонаҳои фурӯш дорем мо да муроҷиат мекунем. ира мо медонем 100%. вақте ки муроҷиат мекунем дӯстон амо хонаҳотона видеонавор кунен, сёмкаи фасон каррой кунен, адресҳоро ҳамаша пира нависен, рой кунен, рекламаи фасон шавава мардум да фаҳмо шава. ё ки рафта ай пеш навор кунем бузур мешава. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. бардор азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар соколни этаж баъда якум этаж 65 квадрат дар зарафшон зарнисор зарафшон ноҳияи сино территорияи поликлиникаи 14 хоби инфексиони балниса ҳаму тарафо хулос наздики ҳаму таксиҳои ҳисору регар шаҳрина духонагаи 65 квадрата дар соколни этаж поёни якум этаж мешавад. техпаспорт дора, обсвет дора. рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон. ватсапда нависен ахириш 2480. нархи охири мешидагиш дӯстон 359,000 сомон 65 квадрати метр. далши занг бизанен масиҳат кунен бигиринш. хона тайёр кардагӣ барои зиндагӣ шароитҳои хуби замонавӣ. занг бизанен муомила кунен. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯши ҳафтум ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 61 хоб дар 16 этаж 61 метри квадратӣ ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе. камтар саросима мешем бачаи азиз. як ҳуҷрага 16 этаж 61 квадратни метр ноҳияи исмоили сомонӣ 320,000 сомон нарх. ҳолати коробка чораҳаи северни мега исмоили сомонӣ дом новостройка коробка 61 квадрат этаж 16 этаж 20 этажа дом документ договорной яъне ки шартномавӣ суназиз 61 квадрат 320,000 сомонӣ нархи зур неки 16 этаж 320 беҳад нархи зурай. чунки ҳамин нарх навора мо медонем чӣ хелай ҳамиш неки гарини зур галтагай. хай одамое ки мефаҳма худшо метонанд. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира 35 квадрати метр даҳум этаж дар зарафшон дар зарнисор шаҳри душанбе ноҳияи сино 350,035 квадрат. хоҳиш мекунем фақат харидору занг занен барои харидори конкрет ниёз ва хулоса
و ارزان میکنیم. دوم سال 19 اوج سپریدگی اتاج دهم خانه در دهم اتاج قرار دارد. لیفت داره تا نهم اتاج. مگر لیفت میرود سن عزیز. خانه در روبروی دروازه زرافشان. پیشنهاد کردیم نفری که خریدن زنگ زدین 350,000 سونوار تا اون چیزی که یافتیم روی کردین، خویش کردین، حرکت کماندیم. بعدا خانه، زمین، ماشین، کوارتیر فروش باشد در واتساپ روی کنین، اکرام کده فروش میگذاریم. زنده و سربلند باشین دوستان عزیز.